мегузарем ба дарси навбатӣ ва дар ин ҷо боштакар мо решаҳои модилиаро меёбем. Хуб, дар ин модилия мебинед, ки шумо чунин дода шудааст ба мо. Модилияи осон аст ва 4-ро ба 3 зарб мекунем, яъне ки ба дохили қавс ва қавсро чӣ кор мекунем? Мекушем ва ҳисоб мекунем. 4 зари 53 чанд мешавад? 4 кара 3 12 мешавад. 4 кара 5 20 мешавад. Бо 1 дар 1 мешавад 21. 212 мешавад. Ҷамъи 9 кара 4 36 мешавад. Яъне ки 36х баробари 572. хуб, 36х мемонад. маълумҳоро ба як тараф, номаълумҳоро ба тарафи дигар. 572 минуси 212 мешавад ва 36х ин баробар мешавад, яъне ки 572 минуси 212 ин мешавад чанд? 360 мешавад. Ин 360 мешавад. Хуб, ва х баробар мешавад, яъне ки 360-ро мо чӣ кор кунем? Бояд ба 36 тақсим кунем ва х баробари 10 мешавад. Агар тақсим кунем 360-ро ба 36 ва ҷавоби С-ро дар 112 интихоб мекунем, яъне ба ҷавоб баробари 10 мешавад. хуб, дар ин ҷо боштакар мо ҳамин С-ро ҳам ба 24, яъне ки 24-ро ба 3 тақсим мекунем, ҳам 15-ро ба 3. хуб, агар 15-ро ба 3 тақсим кардем, ин мемонад 5х ва 24-ро агар ба 3 тақсим кардем, ин мемонад минуси 8 ва мешавад баробари 392. маълумҳоро ба як тараф, номаълумҳоро ба тарафи дигар. 392 ҷамъи 8 мешавад, чунки аз тарафи чап ба тарафи рост мегузаронем 8-ро бо аломати тар. Ба тарафи рост агар гузарад, агар аломаташ ҷамъ мешавад. 5х баробар мешавад ба 400. хуб, дар ин ҷо низ 400 тақсими 5 мешавад. 400 тақсими 5 х баробар мешавад ба чанд? Ба 80. Ба 80 ва ҷавоби С-ро дар 113 чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 114 ва дар ин ҷо бинед, агар мо метавонем, дар ин ҷо 7 аст, 7-ро чӣ кор кунем? Ба 763 тақсим кунем, яъне ки дар ин ҷо зарб аст. Агар ба тарафи рост гузарад, агар зарб тақсим мешавад. Ва агар мо 763-ро ба 7 тақсим кунем, чандтоги мерасад? Агар тақсим кунем, агар 763-ро, ин даҳӣ мерасад ва бо 9-и дигара, яъне ки 109 мешавад. 13х мемонад дар ин ҷо минуси 73 баробари 109 мешавад. 763 тақсими 7 109 аст. хуб, дар ин ҷо маълумҳо ба як тараф, номаълумҳо ба тарафи дигар. 109 ҷамъи 73 мемонад, яъне ки 73 аз тарафи чап ба рост мегузарад, бо аломати тар аломаташ ҷамъ мешавад. 13х баробар мешавад, яъне ки 109 ҷамъи 73 ин мешавад 182. дуруст. ва х баробар мешавад 182 тақсими 13. х баробар мешавад ба чандтоги мерасад? Яктоги ва чортоги мерасад. х мешавад 14. хуб, ҷавоби Д-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Дар ин ҷо мегузарем ба машқи 115 ва дар ин ҷо бинед, агар ба мо чунин қавсҳо дода шуданд, мо дар аввал ҳама ин қавсҳоро мекушем, яъне ки х ҷамъи 5 минуси х мешавад, ин минус бо ин минус зарб мешавад плюси 6, ҷамъи х мешавад ҷамъи 15, ҷамъ ба ҷамъ зарб шавад, агар ҷамъ мешавад баробари 80. хуб, ин х бо ин х меравад, ба мо якта х мемонад. хуб, ин х-ро менависем ва ба мо мемонад 5 6 15. 5 ҷамъи 6 мешавад 11 ва 11 ҷамъи 6 мешавад 26. хуб, 26-ро ба тарафи рост мегузорем, бо аломати ҷамъ аломаташ мешавад тар, яъне ки минуси 26 мешавад ва х баробар мешавад, дар ин ҷо агар 80 минуси 26 шавад, агар ин мешавад 54 ва ҷавоби А-ро чӣ кор мекунем? Дар ин ҷо интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 116. дар ин ҷо низ мо қавсҳоро мекушем. х минуси 10 ҷамъи х минуси 40 мешавад, яъне ки ҷамъро бо тар зарб занем, ин мешавад тар. ҷамъи х минуси 30 мешавад баробари 520. хуб, дар ин ҷо ягон х-ҳо намераванд. 1 2 3 та х аст, ҳар 3 х аломаташон ҷамъ аст ва дар ин ҷо мешавад 3х. ва ино бинед, ки минуси 10 минуси 40 минуси 30, яъне ки дар умум мешавад минуси 50 баробар мешавад 520. 3х маълумҳо ба як тараф, номаълумҳо ба тарафи дигар. 520 мешавад, ҷамъи чанд мешавад? хуб, мо чӣ кор кардем? 10 на ин мешавад 40, ин мешавад 80 ҳамаш. хуб, дар ин ҷо мешавад ҷамъи 80, яъне ки минуси 10 минуси 40 минуси 30 мешавад минуси 80 дар умум.
ва ба тарафи рост мегузаронем, аломаташ ҷамъ мешавад ва 80 ҷамъи 520 мешавад. Х баробар мешавад, яъне ки 600 дар ин ҷо тақсими 3. Х баробар мешавад 3 × 2 6 мешавад, яъне ки дутои мерасад ва 2 0 дигарро менависем. Х баробари 200 мешавад ва ҷавоби D-ро дар машқи 116 интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 117. қавсҳоро мекушем. 3х ҷамъи 15 минуси х ҷамъи 15 минуси х ҷамъи мешавад 50, чунки ин минус бо ин минус зарб мешавад ва ҷамъ мешавад, яъне ки ду минус метиҳанд плюс ҳангоми зарбшавӣ ва ин 250 баробар ҳаст. хуб, дар ин ҷо мо чӣ дорем? 3х минуси х минуси х, яъне ки дар ин ҷо минуси 2х мешавад ҳарду инҳо ва 3х тарк кунем, агар танҳо х мемонад ва 15-ро ба 15, яъне ки дар ин ҷо 35 аст. Чӣ кор мекунем? Ҷамъ мекунем. 15 мешавад ҷамъи 35 ҷамъи 50, ин мешавад баробари 250. хуб, х баробар мешавад 250 15 ҷамъи 35 ин мешавад 50 ва 50 ҷамъи 50 мешавад 100. дар ин ҷо мемонад тарҳи 100. Х баробар мешавад ба 150. хуб, ҷавоби А-ро дар 117 интихоб мекунем, яъне ки баробари 150 аст. дар ин ҷо бошад, низ мекушем. 3y мешавад ҷамъи 15 минуси y квадрат баробар, дар ин ҷо бошад, агар 3-ро ба 3 зарб мекунем, агар формуларо надонед, ва 3-ро ба y минуси y-ро ба 3 минуси y-ро ба ҷамъи y ва мешавад дар ин ҷо 9 минуси 3y мешавад ҷамъи 3y мешавад минуси y квадрат мешавад. хуб, ино бо ҳамдигар мераванд ва дар ин ҷо мебинед ки минуси y аст ва минуси y аст, онҳо баробар қувва яхела мебошанд. ҳам аз тарафи чап, ҳам аз тарафи рост онҳо низ мераванд ва бо мо мемонад 3y ҷамъи 15 баробари 9. 3y баробар мешавад 9 минуси 15. y баробар мешавад минуси 6 тақсими 3 мешавад. гирифтем? Бале. ва y баробар мешавад ба минуси 2 ва ҷавоби А-ро дар 118 чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 119. дар ин ҷо биёед ма аз рӯи формула мекушем, яъне ки ба мо бошад, агар чунин формула А минуси Б А ҷамъи Б, формулаҳоро азёд кунед. А квадрат мешавад минуси Б квадрат. аз рӯи чунин формула ман мекушам. Z квадрат мешавад минуси 16 мешавад баробари 5z ҷамъи 10 ҷамъи z квадрат мешавад. хуб, бинед ки дар ин ҷо z аст, дар ин ҷо z аст, онҳо мераванд, яъне ки аз тарафи рост ва аз тарафи чап яхела рақамҳо бошанд, агар бо аломати яхела онҳо ихтисор мешаванд. оинаро чапана мегузорем, яъне ки 5z ҷамъи 10 мешавад. хуб, 5z ҷамъи 10 мешавад баробари минуси 16. мо оинаро чапана гузоштем, яъне ки модуларо чапа навистем ва 5z баробар мешавад минуси 16 минуси 10. z баробар мешавад минуси 26 тақсими 5. z баробар мешавад бачанд, яъне ки агар 26-ро мо ба 5 тақсим кунем, чандтоги мерасад? 5 бо дуи дигар, яъне ки мешавад минуси 50 аз 10 ду. ва ҷавоби С-ро дар ин ҷо чӣ кор мекунем? дар машқи 119 интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 120. х квадрат мешавад, аз рӯи формула мекушем. минуси 1 баробари х квадрат мешавад минуси 2х мешавад ҷамъи мешавад 6. х квадрат бо х квадрат меравад ва 2х-ро ба тарафи чап мегузонем, мешавад минуси 2х-ро агар ба тарафи чап гузонем, мешавад ҷамъи 2х. ҷамъро мо наменависем. дар ин ҷо меонад 6 ҷамъи 1. хуб, х баробар мешавад 7 тақсими 2. х баробар мешавад ба 3.5 ва ҷавоби А-ро чӣ кор мекунем? дар машқи 120 интихоб мекунем. мегузарем ба ин машқ кадом решаи адад модулаи решаи модулаи ҳамин модула аст. яъне ки мо дорем A, B, C, D.
дар ин ҷо боштагар ҳама вақт мондан дар кор аст, яъне ки мемонем ва ҳисоб мекунем. 1 дар квадрат минуси 7 баробари 6. На ин туғрӣ намегирад, чунки дар ин ҷо минус ба мо мешавад, ба мо туғрӣ намегирад. 7-ро мебинам, 7 калони баъд мешавад ба мо. 7 низ туғрӣ намегирад. Агар 3-ро монем, агар 3 дар квадрат мешавад 9 минуси 7 баробари мешавад 6. Хуб, дар ин ҷо 2 мемонад, 2 кара 3 6, яъне ки ҷавоби 3 ба мо чи аст? Туғрӣ аст ва ҷавоби 3-ро мегирем. дар ин ҷо бошад, агар мемонем минуси 6-ро, ро агар монем, агар мешавад 36. 6 минуси 6 дар квадрат мешавад 36 минуси 3 баробар 11 мешавад. Минуси 6 бо минуси 3 дар ин ҷо мешавад минуси 9 ва дар ин ҷо аломат минуса меборад, дар ин ҷо плюса, яъне ки аммо ба мо туғрӣ намегирад. 5-ро мегзорем, 5 кара 5 25 мешавад, минуси 3 баробар 11. 5 минуси 3 мешавад 2. 25 минуси 3 мешавад 22 ва ин баробар мешавад 22, яъне ки ҷавоби Б туғрӣ аст. Ин ҷавобҳоро намегирем. дар ин ҷо ҷавоб Б дуруст аст, яъне ки монда ҳисоб мекунем ҳар як ададро. дар ин ҷо бошад, агар 123 минуси 2-ро агар монем, агар минуси 2 дар квадрат зарби минуси 2 ҷамъи 6 баробари 16. дар ин ҷо мешавад 4 зарби, дар ин ҷо мешавад 4 баробари 16, яъне ки аллакай ҷавоби А дуруст аст. Масалан Б-ро агар монем, агар 4 дар квадрат мешавад 4 ҷамъи 6 мешавад баробари 16, яъне ки дар ин ҷо 4 ҷамъи 6 ин мешавад 10, дар ин ҷо мешавад 16. 16 зарби 10 ин мешавад 160. На 16, яъне ки ин ҷавоб туғрӣ нест. Б туғрӣ нест, С туғрӣ нест, Д туғрӣ нест. Танҳо ҷавоби А. Мегзорем ба машқи 124 ва дар машқи 124 низ решаи модуларо мо бояд ёбем. Дигар мондан дар кор нест. Ва дар ин ҷо ёфтан дар кор аст. Х квадрат мешавад ҷамъи, яъне ки аз формула гирем, агар 2х зарби 2 ҳаст ҷамъи 4 мешавад. дар ин ҷо 2 дар квадрат 4 аст, минуси 40 баробари х квадрат минуси 2х мешавад. хуб, дар ин ҷо ҳаст х квадрат бо х квадрат меравад, чунки онҳо якхеланд, ва дар ин ҷо мемонад 4х ҷамъи 4 ҷамъи минуси 40 ин мешавад ҷамъи 4 минуси 40 ин мешавад минуси 36 баробари минуси 2х. хуб, х-ҳо ба як тараф, 9 х-доро ба тарафи дигар баробари 36. х баробар мешавад, яке дар ин ҷо 6х мешавад, 6 тақсими 6 х баробар мешавад 6 ва ҷавоби С-ро дар машқи 124 чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. дар ин ҷо бошад, агар х квадрат мешавад минуси мешавад 8х ҷамъи 16. аз рӯи формула кушодем, формулаҳо дар дарсҳои гузашта буданд. х квадрат мешавад минуси 4х баробар мешавад ба 64. хуб, дар ин ҷо х квадрат бо х квадрат меравад ва ба мо мемонад минуси 4х минуси 8 минуси 4х минуси 8х мемонад минуси 12х мешавад ва ин баробар мешавад 64 минуси 16. хуб, минуси 12х баробар мешавад, агар аз 64 мо агар 16-ро гирем, ин мешавад 48 ва х баробар мешавад 48 тақсими минуси 12, х баробар мешавад ба минуси 4. минуси 4-ро дар ҷавоби С чӣ кор мекунем? Мо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 126 ва дар машқи 26 низ y-ро ба дохили қавс зарб мекунем. y квадрат минуси 3y мешавад, минуси 54 баробар мешавад y квадрат ҷамъи 6y ҷамъи мешавад 9. хуб, дар ин ҷо y-ҳо якхеланд мераванд, аз тарафи рост, аз тарафи чап ба мо мемонад минуси 3y мешавад минуси 6y баробар мешавад 9 ҷамъи 54. 54 аз тарафи чап ба тарафи рост меояд, тарҳи 54 аст, ба тарафи рост меояд плюси 54 мешавад, яъне ки аломаташро иваз мекунад. минуси 9y баробар 54 ҷамъи 9 ин мешавад 63 мешавад. хуб,
و y баробар мешавад 63 тақсими минуси 9. Ин мешавад минуси 7 ва ҷавоби А-ро дар машқи 126 чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 127. дар ин ҷо бинед ки чунин муодила оварда шудааст. Мо метавонем ки ҳамин 5-ро муттаносибан ҳам ба 2 ҳам ба минуси 7 тақсими x зарб кунем. яъне ки чунин зарб мешавад. агар ҳаминро зарб кунем 17 мешавад баробар 2 кара 5 10 x минус мешавад 7 кара 5 35 x мешавад. тақсими x мемонад. дар ин ҷо x бо x меравад ва мемонад 17 баробари инҷо баробар аст 10x минуси 35. маълумдору як тараф, номаълумдору дигар тараф. ҳамин муодиларо ҳамчун оина чапа мегардонем. ба мо мешавад 10x баробари 17 ҷамъи 35. хуб x баробар мешавад 17 ҷамъи 35. ин мешавад ба мо 52 мешавад. хуб 52 тақсими 10 x баробар мешавад 52. ҷавоби А-ро дар машқи 127 чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 128. дар ин ҷо воштагар ба мо 2 намерасад, яъне ки махраҷи умумӣ мебиёрем. мешавад ба мо 9 тақсими 2x ҷамъи 15 тақсими 2x баробар мешавад ба 3. яъне ки махраҷҳо яхеланд. анакун мо инро метавонем ба 2x зарб кунем. ин 2x-ҳо меравад ва бо мо мемонад 9 ҷамъи 15 баробари 6x. хуб 6x мешавад баробари 9 ҷамъи 15 мешавад чанд 24. ва x баробар мешавад 6 кара 4 24 аст. на. хуб дар ин ҷо 2 кара 9 18 мешавад. хуб 18 менависем. 18 аст. яъне ки ба мо 18 ҷамъи 15 мешавад. агар мо 18-ро ба 15 ҷамъ кунем, агар ин мешавад 33. дар ин ҷо 33 мешавад, яъне ки 6x баробари мешавад 33. хуб ва 33-ро бояд мо ба 6 тақсим кунем. ин чандтаги мерасад? 5 55. 5 мешавад 33 тақсими 6. ин мешавад 55 ва ҷавоби Д-ро интихоб мекунем. хуб мегузарем ба машқи 129. дар ин ҷо 6 намерасад. 6 кара 2 6 зарби 12 мешавад 72. дар ин ҷо мешавад 6x минуси 5 6x баробари 2 тақсими 3. анакун мо ба 6x зарб мекунем. ин мешавад 72 тарҳи 5 мешавад. хуб баробар ба 6 зарби 2 мешавад 12. 12 тақсими 3 мешавад 4x. тар мекунем. 72 67 мешавад. 72 минус 5 67 баробари 4x. x баробар мешавад 67 тақсими 4. x баробар чандтаги мерасад? чандтаги бе тақсим кунем. 67 тақсими 4 яктаги мерасад 4. 2 27 7 кара 4 мешавад 28. на 28 мешавад, яъне ки бояд мо 6 чанд 6 кара 4 24 мешавад 16 метем. дар ин ҷо 16 метем. дар ин ҷо мешавад 3 0 метем. дар ин ҷо вергул метем. чанд мемонад? 7 кара 4 мешавад 28. 2 мемонад ва 0 медиҳем. дар ин ҷо боштагар 5 медиҳем ва ин 20 мешавад. 20 тари 20 0 мешавад 16 75 ва ҷавоби С-ро дар машқи 129 чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. яъне ки дар ин ҷо мешавад 16 70 мешавад 16 75. x баробари 16 75. яъне ки мо чандро ба чанд тақсим кардем? 67-ро ба 4 тақсим кардем. хуб мегузарем ба машқи 130. дар ин ҷо мешавад 1 z, яъне ки z-ро ба дохили қавс зарб мекунем. z квадрат минуси 8 баробари 1 тақсими 2z ҷамъи z квадрат. z квадрат бо z квадрат меравад. онҳо яхел ҳастанд. дар ин ҷо боштагар ин 0.5z аст. мегузарем ба тарафи чап мешавад минуси 0.5z баробар мешавад ба 8. 8-ро
мегзонем ҷамъи 8 мешавад. хоб дар ин ҷо 0 мемонад баробари 8 ва ҷавоби 8-ро дар 130 интихоб мекунем. мегзарем ба ин муодила. дар ин ҷо мешавад 5y ҷамъи 10 тақсими 3 минуси 3 баробари 12y минуси 2. хоб дар ин ҷо ба 3 зарб мекунем, мешавад 15y ҷамъи 10, чунки 3 ба 3 ихтисор мешавад, мемонад 10 минуси 9 мешавад 36y, 12 креси 36 мешавад, минуси 6y, минуси 6 мешавад, 2 креси 6 мешавад. хоб 15y минуси 36y мешавад баробар минуси 6 мешавад минуси 1. дар ин ҷо 1 аст, 1-ро аз тарафи чап ба рост мегзонем, минуси 1 мешавад. дар ин ҷо бошад минуси чанд мешавад? хоб 15 боз 6 дигар 21y мешавад баробари минуси 7 ва y баробар мешавад минуси 7 тақсими минуси 21, ин мешавад баробари 1 тақсими 3 ва ҷавоби аро дар 131 интихоб мекунем. мегзарем ба машқи 132. x квадрат мешавад ҷамъи 3 тақсими 2x баробар мешавад, баробар надорем ҳоли мо ҷамъи 5 дорем баробар 5 тақсими 2x ҷамъи x квадрат. x квадрат бо x квадрат ихтисор мегардад ва дар ин ҷо бо 2 зарб мекунем. дар ин ҷо мешавад 3x ҷамъи 10 баробари 5x мешавад баробари 5x, бале, чунки 2 ба 2 ихтисор мешавад, 5x мемонад. 3x минуси 5x мешавад баробари минуси 10 минуси 2x баробари минуси 10. x баробар мешавад минуси 10 тақсими минуси 2x баробар мешавад ба 5. ҳангоми тақсим кардан минусҳо мераванд ва ҷавоби d-ро дар машқи 132 интихоб мекунем. машқи 133. дар ин ҷо бинед ки ин x аст, ин y мебошад дар қавс ва ба ҷои y мо минуси 2-ро мемонем ва муодиларо ҳал мекунем. 5x ҷамъи 6 зарби минуси 2 баробари 28. хоб 5x мешавад минуси 12 баробари 28. 5x баробар мешавад 28 ҷамъи 12. 5x баробар мешавад 30 ва 40 мешавад. x баробар мешавад 40 тақсими 5, ин мешавад 8 ва ҷавоби d-ро дар машқи 133 интихоб мекунем. мегзарем ба машқи 134. дар ин ҷо бошад агар ба ҷои x мо 6-ро мемонем, чунки дар ин ҷо x аст, ин y аст. хоб 6 2 зарби 6 ҷамъи 5y баробари 37. 5y баробари 37 тарҳи 12. y баробар, яъне ки аз 37 12-ро гирем агар, ин чанд мешавад? 25. 25 тақсими 5. y баробари 5 мешавад ва ҷавоби аро чӣ кор мекунем? дар машқи 134 интихоб мекунем. хоб мегзарем ба ин мисол. дар ин ҷо ҳаст x, дар ин ҷо ҳаст y ки мо 3 мебошад. 2x минуси 3 баробар мешавад 29. 2x баробар мешавад 29 ҷамъи 3. x баробар мешавад 32 тақсими 2x баробар мешавад 16. 16-ро дар машқи 135, яъне ки варианти c-ро дар машқи 135 интихоб мекунем. мегзарем ба машқи 136. дар ин ҷо бошад агар ҳам x дода шудааст, ҳам y ва бояд мо a-ро ёбем. мешавад a минуси 1 зарби 4 минуси 3 зарби 2 баробари 26. хоб дар ин ҷо меонад 4a минуси 4 қавсро мекушем баробар 26 ҷамъи 6 мешавад. 3 креду 6 аст. хоб 4a мешавад баробар 26 ҷамъи 6, ин мешавад 32 ҷамъи 4 бо мешавад. 4a баробари мешавад 36. мебахшед. хоб а баробар мешавад ба мо 36 тақсими 4 баробари чанд мешавад? 9 мешавад. 9 ва ҷавоби аро дар машқи 136 интихоб мекунем. мегзарем ба машқи 137 ва бинед ки ба мо чӣ дода шудааст, яъне ки дар ин ҷо мешавад x
x минуси 6 аст, менависем минуси минуси 1, y бо минуси 3 аст. Агар минус бошад агар ҳама вақт дар қавс менависем баробари 15. хуб ин минус бо ин минус агар зарб шуд агар ҷамъ мешавад, яъне ки бо мо мемонад минуси 6 ҷамъи 3 минуси 1 дар қавс. хуб баробари 15. хуб қавсро мекушоем. минуси 6 ҷамъи 3 минуси 3 баробари 15. минуси 6 минуси 3 ин мешавад минуси 9. 3 баробар мешавад 15 ҷамъи 9, чунки ба тарафи дигар тараф мегузарад, ба тарафи рост мешавад ҷамъ. хуб баробар мешавад 9 ҷамъи 15 ин мешавад 24. 24 тақсими 3 баробар мешавад 8 ва ҷавоби С-ро дар машқи 137 интихоб мекунем ва мегузарем ба машқи 138. x аст, y аст. хуб минуси 1 мешавад, зарб мекунем ба x, 1 аст ба мо x-амон, минуси 3 баробари 8. хуб қавсро мекушоем. минуси 1 минуси 1 мешавад баробари 8 ҷамъи 3 мешавад ва баробари 8 ҷамъи 3 ҷамъи 1 мешавад. хуб 4 ҷамъи 8 мешавад 12, яъне ки 12 аст ва ҷавоби b-ро чикор мекунем дар машқи 138 интихоб мекунем. дар ин ҷо дарсро тамом мекунем. То дарси